салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали Ибрагимов. Инак мо қарор дорем дар мошинбозори шаҳри Душанбе ки нархҳои мошинҳоро пескаши шумо бигардонем. дӯстони азиз, дар навори мо лайк монед ва ба дӯстонатон бо тариқи имо вайбер ватсап навори моро равон кунед. касони бори аввалам дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед. марҳамат, видеоролики навбатиро тамошо кунед. Hyundai Tibron фурӯшӣ 2000 сол, мотор 2, сӯзишворӣ газу бензин. Дута электропакет, 255 000 пробег, кондиционер дора, чизи ширменташ кандагӣ буда, коробка механик. Ҳуҷҷатош чанд хайрга ака? Ҳуҷҷатош 1 сола. нархш чанд шид? нархш чанд? 27000 сомонӣ. номерои телефон 500 00 00 78. Toyota Corolla фурӯшӣ 2007 сол, объем мотор 1.8, сӯзишвориш газ бензин ака? газ бензин сӯзишворӣ. чорта электропакет, кондиционер кор мекунад? кондиционер дора кор мекунад. коробка автомат. ҳуҷҷат чанд қайдга ака? 3 моҳи дига ҳуҷҷат дора. нарх чанд шид ака? 73000 нархш. шуш ака. номерои телефонта гап да ака? 550 45 54 55. Кэшбек фурӯшӣ 96 сол, мотор 1.6 трактор, сӯзишворӣ газу бензин. дута электропакет, 146000 пробег, кондиционер надорад, люк дорад, коробка механик. ҳуҷҷат чанд қайдга акайра? 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. нарх чанд шид? 24000. ҷои шидиш 24000. номерота гап да? 904 62 22 23. Opel Sedan фурӯшӣ 92 сол, мотор 1.6 трактор, сӯзишворӣ газу бензин. Дуста 71000 пробег, кондиционер надорад, коробка механик. ҳуҷҷат чанд қайдга акайра? то моҳи декабр ҳуҷҷат дорад. нарх чанд шид? 15000. номерои телефон чанда? 918 88 76 92.
Nexi Fushi 95 سال موتور 1.6 سوزشواری گاز و بنزین شورت الکتریکیت 532,000 پرابگ коробка механик га чанд қай дига ака 6 мо тонировка мошина чанд ҳуҷҷат як моҳи дига ҳуҷҷати мошин 6 мо тонировка ҳуҷҷат нарх чанд шид 15000 сомонӣ номерои телефон чанд аст 901 31 91 97